салом дӯстон, хеле вақт шуд ки дар бораи футболи тоҷик гап назадем. мо ҳам бозии Истиқлолро интизорем. Масъалаи дигар ки ҳама ба он таваҷҷӯҳ доранд, ин таъини тренери нав дар тими мунтахаби Тоҷикистон мебошад. Лекин Федератсияи футболи Тоҷикистон дар ин ҷиҳат дуру дароз фикр карда истодаанд. Умед мебандем ки дар охир қарори дуруст қабул мекунанд ва дар фикри пешравии футболи тоҷик мешаванд. Дар мавриди иштироки Истиқлол дар Лигаи Чемпионҳо хабари муҳим ин аст ки рақиби онҳо дастаи Персаполис ба Тоҷикистон ҳозир шуд. Рӯзи 14 сентябр дар ватани мо барои аввалин бор бозии Лигаи Чемпионҳои Осиё баргузор мегардад ва мо ин рӯзро бесаброна интизорем. То он вақт хабарҳое ҳастанд ки мо онро пешниҳоди шумо мекунем. Неймар аз он норозӣ аст ки дар Бразилия ӯро қадр намекунанд. Ӯ дар бозӣ бар зидди мунтахаби Перу дар доираи бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 гол зада, як ассистам кард. Неймар бо ин натиҷааш беҳтарин нишонзани тими мунтахаби Бразилия дар бозиҳои интихобӣ шуд. Акнун дар ҳисоби футболбози Бразилӣ 12 гол дар 20 бозӣ аст. Ӯ ба ин муносиб дарди дилашро гуфт ва аслан аз ҳамяҳанони худ нолид. Хеле хушҳолам ки беҳтарин бомбардири Бразилия дар бозиҳои интихобӣ шудам. Ҳамчунин беҳтарин ассистенти мунтахабам ман мебошам. Агар ҳамааш хуб ҷараён гирад, бо мурури замон беҳтарин нишонзани мунтахаби Бразилия хоҳам шуд. Айни ҳол Пелеи бузург 77 гол дорад ва шумораи голҳои ман ба 69 баробар ҳастанд. Дигар намедонам боз чӣ кор кунам ки эҳтироми одамонро соҳиб шавам. Мухлисон, шориҳон, коршиносон ба дастовардҳои ман диққати кам медиҳанд. баъзе вақт ман ҳатто мусоҳиба додан намехоҳам, вале дар лаҳзаҳои муҳим ҳама инро ишора мекунанд то як бор андеша кунанд. Шояд мушкили сари он бошад ки ман гуфтаҳои Неймар аз ҳад зиёданд. Агар ӯ ба дигарон имконият диҳад ки номи ӯро ба забон оранд ва аз дастовардҳояш гӯям, пас эҳтироми ӯ ба ҷо оварда хоҳад шуд. Агар фақат ман гуфта гардад, эҳтиром нисбаташ кам мешаваду зиёд не ва муҳим нест ки Бразилияро то куҷо мерасонад. Умуман эҳтиромро бо статистика ба даст оварда намешавад. Инсон будан дар кор. Дар ватани худаш соҳиби эҳтиром набудани Неймар аз он дарак медиҳад ки ӯ чӣ кори нодурусте мекунад. Неймар бояд рафтори худро дигар кунад. Истеъдоди фавқулода дорад, аммо аз рӯи ҳамин хислаташ ҳолам ягон ҷоизаи тӯби тиллоӣ ба даст наовардааст. фикр мекард ки Месси монеъ ӯ мешавад, аммо ин ҳақиқат надошт. Акнун имкон дорад иштибоҳи худро ислоҳ карда аз бозингари аргентинӣ ибрат гирад. Президенти дастаи Атлетико Мадрид Энрике Сересо зид нест ки душманонаш пурзур шаванд. ӯ ишора кард ки трансфери Мбаппе ба Реал Мадрид ба нафъи кор хоҳад шуд. дар ин маврид Сересо манфиати чемпионати Испанияро фикр мекунад. барои ҷалби диққати бештар будани Мбаппе бар ин футболбозон муҳимияти беандоза дорад. алахсус баъд аз рафтани Криштиано ва пасон Месси ба чемпионатҳои дигар, Ла Лига артиши сершумори мухлисонро аз даст дод. онҳо бо Роналду ва Месси ба таври автоматӣ рафтанд. қаблан агар дар анонси Эл Классико рақобати Месси ва Роналдо гуфта мешуд, акнун ин дуэли Фати бо Винисиус ва Бел бо Бретви аст. бо тамоми иззату эҳтиром ба ин бозингарон, онҳо айни ҳол фарсахҳо аз Месси ва Роналдо дур ҳастанд. илова кард президенти Атлетико. Сересо ҳамчунин дар бораи бозгашти Антуан Гризман ба Атлетико гуфт ки омадани Гризман ба даста воқеан муҳим аст. албатта байни мухлисон норозиҳо хоҳанд буд, аммо бисёриҳо Гризманро бо оғӯши гарм мепазиранд. барои ба даст овардани ҷоизаҳо будани Гризман бар ин футболбозон хеле муҳим аст. андешаҳои президенти Атлетико дар бораи рушди Ла Лига қобили қабул аст. ин мусобиқа бояд навқеи худро баргардонад. аз ҷониби дигар Атлетико ба қувваи худ бовар дорад ва аз чизе наметарсад. имсол ҳам дар Испания ин даста фаворити асосӣ барои чемпионӣ ном бурда мешавад. шумо дар ин бора чӣ назар доред дӯстон? баъд аз рафтани Роналду, сармураббии Юве Массимилиано Аллегри кӯшиш дорад ки ҳамагонро ором намояд. ӯ чунин ишора кард: Роналду дигар намехост дар Ювентус бозӣ кунад ва барои ҳамин ба МЮ баргашт. дар Ювентус ҷоизаҳоро ҳамеша даста соҳиб мешуд, на футболбозе дар алоҳидагӣ. Аллегри ин суханонро чунон мегӯяд ки гӯё худаш дар рафтани Роналду дахолат надошт. ҳамагон медонанд ки маҳз Аллегри қабл аз он ки аз Юве равад гуфта буд. Роналду ба тараққиёти даста монеаи бузург аст, аммо Сулшер номи Роналдуро бо ханда дар лабон ба забон меорад. аз ин метавон пай бурд ки мутахассиси норвегӣ ба муваффақияти даста ба Криштиано Роналду боварии комил дорад. дар Манчестер сар карда аз мухлисон то рӯбарияд Роналдуро эҳтиром мекунанд. ҳамлагари Португалӣ он футболбозе нест ки дар ҳайати захиравӣ шинад. ҷои ӯ дар майдон ва нишони ӯ дарвозаи рақибон аст. дар ҳоле ки будани ӯ кафолати 20-25 гол дар як мавсим бошад, набуданаш минуси чунин миқдор голҳост ва ин мушкили бузург барои Ювентус мебошад. Райан Гиггс дар МЮ то 40 солагиаш бозӣ мекард. чаро Роналдо ки атлетикии ҳақиқист чанд соли дигар дар сатҳи баландтарин бозӣ накунад?
бозии Манчестер Юнайтед ва Ньюкаслро қаблан агар мегуфтанд ки рақобати марказӣ дар томи Аврупо аст, ҳама механдид. Пештар Ньюкасл номдор буд, аммо ҳоло дастаи камбаҳост. Лекин ба хотири Криштиану Роналдо ин бозӣ воқеан ҳам рӯйдоди ҳафтачӣ ки то мисол буд. Ин бозӣ дар ҳақиқат пурра ба як нафар бахшида шуд ва Ньюкасл ҳам ба ин монеа эҷод накард. Ба майдон омадани Роналдо дар қадам пайгирӣ кардан ва мухлисон аз ӯ ҳаминро тақозо доштанд ки онҳоро як бори дигар ба давраи тиллои солҳои 2000 баргардонад. Роналдо бо финтҳои худ ин корро накарда бошад, аммо бо голҳояш мухлисонро хурсанд карду даҳони хетирҳои худро маҳкам кард. Голи аввалро ба дарвозаи холӣ зад, аммо ин ҳам ҳунар аст. дар ҷои зарурӣ ва дар вақти лозима пайдо шудани ӯ фақат ба худаш хос аст. дар ин миён Манчестер гол сар дод ва Роналдо маҷбур шуд натиҷаро худаш таъмин намояд. ин дафъа ӯ аз миёни пойҳои дарвозабон тӯбро ворди дарвоза кард. дубли Роналдо дар бозии дебют. баъди ин бозӣ ба тӯи португалиҳо табдил шуд. Бруно Фернандеш ҳам голи шедевр зад ва ин барои ӯ бисёр муҳим буд. вақти охир кори ӯ омад намекард ва акнун дар канори Роналдо аз ӯ талаб карда мешавад ки ба таври максималӣ худашро нишон диҳад. дар идома бозингари гол зад ки ба ин арзанда аст. Ҷесси Лингар ҳам аз захира ба майдон баромада номи худро дар табло сабт кард. мо дар канали 11 бозингар дар бораи ин бозӣ прогноз дода будем. чизе ки гуфтем ҳамон хел шуд. дӯстон, оё шумо аз дебюти Роналдо розиед ё ин ки не? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. ба ҳамин тавон дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал дошданро аз ёд набароред. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.